Дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Ин торти яке аз подписчики мо Валӣ Улҷаев, агар дар ҳамин ҷо бошад, марҳамат карда биёд тортча гирад ва ин торти динангӣ тӯҳфа буридагӣ аз Марҷона. Ва дар ин ҷо ба мо лозим аст чунар вақта тухм 6 дона, шакар, равған, орд, разрехетел, сметана, қаймоқ, яъне разрехетел, загустител. Дар аввал мо ҳамин тухмҳоро мезанем, ҳамашро бо шакар ва равған якҷоя карда лад мезанем. Пас он 6 қошуқ аз орд меандозем, як пачка разрехетелро меандозем. Ман аллакай гирифтам ҳамин хел. раҳмат дӯстони азиз, ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед. ва ҳама активниҳое ки дар конкурс иштирок кардан, аз ҳаматон миннатдорем. роҳ афтода нашавед, боз конкурсҳо дар пеш аст. Иншоаллоҳ ки бо бурд мекунед. ҳамин хел хамираш тайёр шуд. ва як подписчик мо гуфт ки тарзи пухтанша дар духовка нишон битем. агар иҷоза нишон метем. мени духовкаи одул дар 180 мемонем дар тагиш ва ба муддати 10 дақиқа лозим меистад. ва дар ин ҷо ма кремша тайёр мекунам, то вай пухтана дараму қаймоқ, сахарни пудра бо загустител меандозем. ҳамин хел тайёр шуд кремаш. ва дар ин ҷо баъд аз 10 дақиқа ҳамин хел дам карда, каме пухта, ҳози то охир напухта, як то метеншан ҳамин хел. бо як 5 минути дига меиста. ҳамин хел аллакай рангаш дига шуда мегирем, бо зубочистка месанҷем ки пухта ё напухта. ҳамин хел аллакай пухта, хеле ки мебинед намечаспа хамир. ва мегиремша аз қолаб ҷудо мекунем. ҳамин хел пухта ҳамаш сета буд. дар торти динангие ки ба апаи Валӣ барои духтарша гуфт тӯҳфа мекунем, ӯро тайёр кардем. дар хеле ки дидеда эфир. ва дар инҷа ҳамин торти Марҷонаро тайёр мекунем. ҳамин хел ҳама қабатоша ҳамс қаймоқ мемоем аз крем. Марҷонам гуфт ки ба манам торти золотистки тайёр кун. ин золотискира ми посипкаи золотистка ира бо спирт мечошидиян. Ма пурсидам, гуфтам ягон аппарат, гуфтан бо спирт мечошида, спирт меандозида, бризгилка ба мечоши. гуфтам ма чӣ хела ки мо спирт истифода мебарем бароям, ма нагирифтам. ана ёре ки мебинед, ёра худам кардам, ҳамин креми дилала хушк кардам. ҳамин хел ё хушкан барои як торта тайёр кардан, ягон чира гул андохтан осонак дарав мегирӣ. ҳамин хел ором метӣ. ҳамин хел поёноша ҳамин мондам ва болоша бо ранги сабз. ҳамин хел креми дилалай динанги қаймоқ буд. ҳамин гирдоша дохтагимон, гул дохтагимон. ҳамин хел гул мендозем нағзака. ҳамин хел тайёр шуд. ва дар ин ҷо бояд нависем Сержан Муҳаммадҷон. якума наму чира мепошем. ҳамин хел мешида бо пакетам гирифтанам, хеле
пасибкора ки ҳам хеле ҳавобити камтар мепаридиянд, хеле мечаспидиянд. Ака ҳама ҷо ҳам пур мешаву, хай болои тортам пур меша. Дар ҳамин видео ка маълум нест, ай пеш хеле хушрӯй ва нами хеле навистам билети ҳарбӣ гуфта Сержант Муҳаммадҷон ва ялакай торти ҳаму апаи валияй. Апаҷон марҳамат карда дар комментария навис ягон номр. Агар ҳамин видеоро тамошо кардӣ, тортаи налакай тайёрай, ман мегирам дар холодильникмон мемонам. Марҳамат карда омада гиред. Ай Садбарг, чӣ хеле ки ваъда кардам, инам хеле тайёр кардам. Хайр дӯстони азиз, то видеои оянда.